салом дӯстони азиз, тамошобинони гиромӣ қадр, мавзӯи имрӯзаи мо тӯю маърака дар даври пандемия. умеду орзуҳо дар диланд. ҷавонон ва волидайнашон ҳавасманди гузаронидани тӯи арӯсиву домодӣ ҳастанд. бо сабаби мавҷуд будани эҳтимоли сироятёбӣ ва ба хотири пешгирӣ аз гирифторшавӣ ба бемории covid-19 маросими тӯёна низ тағйир ёфтааст. аз ин лиҳоз тарабхонаҳо ки даромадашон асосан аз ҳисоби тӯю маъракаҳо буд, осебпазир гардиданд. маросимҳои тӯёна имрӯз чӣ тавр сурат мегиранд? таъсири пандемия ба тиҷорати соҳибони тарабхонаҳо чӣ гуна аст? муфассал аз маъмурияти яке аз тарабхонаҳои пойтахт ҷавонон Хуршед Ҷалолов маълумот мегирем. ахиран шумораи меҳмонон дар тӯй маҳдуд карда шуд, танҳо 40 нафар. ин чӣ гуна ба даромади шумо таъсир мегузорад? чанд фоиз даромад кам мешавад? чӣ зарбае мезанад? рости гап, чанд рӯз пеш дар интернет пахш карданд ки одамонро 40 нафар карданд. ба мо мизоҷонове буданд ки дарав телефон кардану гуфтанд ки мо тӯймонро қатъ мекунем. буданд ки мардумое ки ба дигар моҳ партофтану буданд ки мизоҷонове ки пулошонро баргардонда додем ба вайо. ин ба мо қариб 100% зарар расондад. яъне ки таъсири худро расонда буд. умуман гузаронидани як тӯи домодиву арӯсӣ миёни чанд пул арзиш дорад ва вобаста ба рӯзҳои ҳафта чӣ тағйирот ба арзиш пешниҳод мешавад? рости гап, мо чанд намуд нархҳое дорем дар инҷа. аз тарафи тӯйдоро бисёр мудда савол мешавад ки мо рӯзи шанбе, якшанбе не, агар рӯзҳои корӣ кунем ягон чӣ маблағ арзон мешавад? ма ба вайо фақат як савол ҷавоб метиҳам ки вақтои бозор арзон намешавад ку рӯзҳои кор. ба вайо ҳам маълум мешавад. яъне ки ҳам рӯзҳои корӣ ва рӯзҳои истироҳатӣ шумо як нарх доред, иваз намешавад. ва мо медонем ки дар дигар тарабхонаҳо ин қоида вуҷуд дорад ва онҳо аз ин чиз истифода мебаранд. ақидаи шумо? рости гап, мо ин чизро надорем, барои ки ин агар мо хеле кунем бар зарали худи тарабхона мешавад. нархи мо як хел стандарт. мегӯянд ки арзиши як ҷои нишаст барои як нафар дар тарабхона гарон шудааст ва аз 300 то 450 сомонӣ шудааст. пеш чанд буд ва ё ин овозаҳо далел доранд? рости гап, ин гапи мардуми апаҷон, ин ягон далеле надорад. боз чӣ тағйироте ба фаъолияти шумо шуд? ин ба мо хеле зарар расонда ки аз сабаби шумора кам шудани тӯйдоро мо 50% коргаронро аз кор озод кардем ба вақти муайян, номуайян, ки вақте ки бо агар шумораи одамо боз зиёд шавад, мо вайёро ба кор қабул мекунем. ва дар ин ҳолат онҳо аз шумо наранҷида буданд лаҳзае ки аз кор озодашон кардед? рости гап, онҷа ранҷидагиҳоям будану акун мо ба туғрӣ намегирад баланси мо ба дигар сабаб мо вайёро дигар яъне ки шумо илоҷ надоштед? бале, мо илоҷи надоштем, бо вайёро беумед накардем. гуфтем ки вақте ки шумора зиёд шавад, мо боз вайёро ба кор қабул мекунем. ташаккури зиёд мегӯям Хуршедҷон. ва чӣ чораҳои гигиенӣ дар шароити пандемия андешида шуда буданд? рости гап, мо дар вақти пандемия ҳама чизе ки дархосте ки санитизатсия карда буданд, ки дору задану чизое стерилизоват кардану ҳар як тӯйдороя қабул кардан ба антисептик, ҳароратсанҷаткати қабул мекунем вайёра. суҳбатро мехоҳам бо нотаи болаззат анҷом диҳам. тарабхонаҳо одатан бо хӯрокҳои махсус аз ҳамдигар фарқ мекунанд. хӯроки шоҳонаи тарабхонаи ҷавонон кадом аст? албатта ҳар як тарабхона ба худ як таоми шоҳона дорад. ҷавонон ҳам низ як таоми шоҳона дорем. номи вай кабоби самарқандӣ мебошад. самарқандӣ номаш ҳасту усули тайёр кардани вай бо низ аз мо дигар хел, то одаме ки вайро нахӯраду начашад, маззаи вайро эҳсос бурда наметавонад. ташаккури зиёд мегӯям Хуршедҷон ва дӯстони азиз.
аз кабоби самарқандӣ. Бале дӯстони азиз, ёдрас мешавам ки имрӯз ҳамсӯҳбати ман буданд Хуршедҷон Ҷалолов, маъмурияти тарабхонаи ҷавонон.